сафеддара ягона маҷмӯаи лижаронӣ дар тоҷикистон буда масъулин дар баробари шароити мусоиди истироҳату фароғат ҳамчунин ба фароҳам овардан ва рушди намудҳои гуногуни варзиши зимистона таваҷҷӯҳ доранд. ҷойгиршавии майдонҳои лижасаворӣ, истифодаи роҳи танобе ва дигар хизматрасониҳо мувофиқи мақсад таъризӣ шудаанд ки ин шакл дар дигар давлатҳо нисбатан дур аз ҳамдигар воқеанд ки ин барои истироҳат ноқулай мебошад. мо имрӯз бо аҳли оила бо фарзандон ба мавзеи сафедара омадем. дар ҳақиқат шароити мавзеи сафедара барои чӣ кӯдакон чӣ калонсолон бисёр хуб ташкил карда шудааст ва дар ин ҷо чӣ хеле ки мо мебинем кӯдакон калонсолон занҳо модарон аз ҳамаи манотиқи ҷумҳурӣ омада дар ин ҷо албатта истироҳат доранд. шароитҳо ҳама фароҳам хуб аст. ман таклиф ба амал меовардам ки имрӯз ба ин мавзеи хушманзараи диёрамон омада аз ин ҷо мардуми мо истифода баранд. истироҳат карда истодан сайр гузор доранд. ҳама ин аз шарофати истиқлолият аст. мо аз роҳи дур омада дар ин ҷо бе ягон хавфу хатар бе ягон муомилаҳои беруна дар ин ҷо сайргузор дорем, истироҳат дорем, дам гирифта истодем. албатта мо бисёр миннатдорӣ баён мекунем ва ташаккур мегӯем ки барои чунин шароит фароҳам оварда шуда. хуб аст ки ин таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат нисбат ба рушди варзиш дар кишвар аст ки дар ин марказ шароити олии истироҳату машғул шудан ба варзишро фароҳам овардаанд. аз ҷумла барои омӯзиш ва гузарондани варзиши хоккей ва рақс дар рӯи ях майдони махсуси яхбандӣ кардашударо бунёд намуданд ки асосан варзишгарон байни ҳам аз рӯи варзиши хоккей рақобат менамоянд. наврасон бошанд барои омӯзиш аз лавозимоти муҳофизатӣ истифода бурда ҳаракат дар рӯи яхро меомӯзанд. нафароне ҳастанд ки мехоҳанд яхмолакбозӣ намоянд, ҳамарӯза метавонанд биёнд дар ин ҷо тамрин кунанд. новобаста ба сину сол хурд калон метавонанд ҳамарӯза омада дар ин ҷо тамрин намоянд. ҳамарӯза аз соати 8 то 6 бегоҳ мо фаъолият менамоем. таваҷҷӯҳи мардум ба ин ҷо зиёд аст. ҳамарӯза меоянд. барои кӯдакони хурдсол ашёҳои махсусе мо гузоштаем ки онҳоро ҳимоя намояд. яъне онҳо метавонанд ки наафтида болои ях ба яхмолакбозӣ намоянд. ҳангоми ворид шудан сару либоси махсус пешниҳод карда мешавад ва бехатарии ҳар як бозингар таҳти назорат аст. барои нигоҳубини майдончаи варзишӣ яхдонҳои махсус кор мекунанд ки он майдончаро дар ҳарорати муайян нигоҳ медорад. бо фароҳам овардани чунин имкониятҳо варзишгарон имконият доранд ки ба варзиши зимистона машғул шуда дар бозиҳои олимпӣ иштирок намуда парчами тоҷикистонро баланд бардоранд.
бинандагони гиромӣ, ҳоло мо дар назди хати ҳавоӣ қарор дорем. Ба гуфти масъулин, ин хати ҳавоӣ ки то 2 километр сохта шудааст, аз 32 хоначаи ҳавоӣ иборат аст ва дар ҳар як хонача имкон аст ки 8 нафар ҷой гирад ва ба баландии 2600 метр барояд дар нуқтаи ниҳоии маҷмӯаи варзишии сайёҳии Сафедара. Аммо ин дар кӯҳҳои Тоҷикистон албатта ки дар ин минтақа нуқтаи ниҳоӣ нест ва имкон аст аз он болотар ҳам кӯҳҳо ҳастанд. Аммо чун мо дар маҷмӯаи варзишии сайёҳии Сафедара қарор дорем, ҳоло савор мешавем дар ҳаноб, яъне ин хатҳои ҳавоӣ, ва меравем ба нуқтаи 2600 метр баландӣ ва дар он ҷо шинос мешавем ба дигар намудҳои бозиҳои варзишӣ ва ҳамзамон роҳи калон аст дар он ҷо ки шаҳрвандон, сайёҳон меоянд дар хатҳои ҳавоӣ ҳангоми ба баландии 2600 метр рафтан манзараҳои зебои маҷмӯаи варзишии сайёҳии Сафедараро тамошо мекунанд. моро ҳамроҳ бошед. мавзеи Сафедара аз нодиртарин мавзеъҳои кишварамон мебошад ки дар иншооти он ташкили дурусти инфрасохтор, хизматрасонӣ ва шароити муносиби ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ муҳайё гардидааст. манзараи хубу зебо аст ва мо ҷавонон имрӯз ифтихор мекунем ки дар тӯли 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо ҷавонон ин қадар шароити фароҳам муҳим оварда шудааст. ҳангоми сайру сайёҳат кардан дар ин мавзеи сайёҳӣ мо шоҳиди он гардидем ки ба ғайр аз он ки имрӯз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мавзеъ ҳаловат мебаранд, аз дигар манотиқҳои кишвари дунё низ меҳмонони хориҷӣ сайру гашт менамоянд. ин шаҳодат аз он медиҳад ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз давлатҳои бехатар ва амн ба ҳисоб меравад ки имрӯз сайёҳони хориҷӣ бе ягон мушкилӣ аз ин мавзеъҳои зебои мо дидан менамояд. ва мо ҳамчун як ҷавони даврони соҳиби истиқлол бояд шукрона аз он кунем ва ҳамаи он дастовардҳое ки дар тӯли 30 соли истиқлолият ба мо ба даст омадааст ҳамчун гавараки чашм нигоҳ дорем. дар маҷмӯа барои қабули сайёҳони дохилию хориҷӣ тамоми шароит мавҷуд аст. дар он беш аз 10 намуди хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. ҳамасола чун анъана дар ин маҷмӯа 4 маротиба мусобиқаҳои варзишӣ баргузор мегардад ки даври аввали онҳо салом зимистон ном дорад. яке аз омилҳои асосӣ ки таваҷҷӯҳи сокинону меҳмонони кишварро ҷалб мекунад, ин ташкил намудани инфрасохтори зарурӣ, хизматрасониҳои муосир ва имкониятҳои васеи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. албатта навсозӣ ва ташкили роҳи танобӣ дар маҷмӯаи варзишии истироҳатии Сафедара низ таваҷҷӯҳи муштариёнро зиёд гардонидааст. ҳамчун як ҷавон ҳатто тасаввур намекардем ки дар як гӯшаи кишвари азизамон чунин як мавзеи сайёҳӣ хуб аст. имрӯз ҳангоми сафар кардан дар роҳи танобӣ мо аз баландиҳо медидем ки чӣ қадар имрӯз кишвари мо дар ҳақиқат ҳам зебо аст. дар ин маҷмӯа роҳи танобӣ бо дарозии 2000 метр бунёд шуда ҳамарӯза ба шаҳрвандон бахусус варзишгароне ки ба Сафедара меоянд хизмат менамояд. роҳи танобие ки дар маҷмӯаи варзишию истироҳатии Сафедара насб шудааст, метавонад дар муддати 1 соат ба 2000 нафар хизмат намояд. бинандагони гиромӣ, ҳоло мо дар яке аз воситаҳои сайёҳии маҷмӯаи Сафедара нишастаем. хати ҳавоӣ ё худ таноб ва инак мо ҳамон гуна ки дар оғози нишастан гуфтем, мо баландии 2600 метр ва масофаи 2 километр меравем. ва тавре ки шумо мебинед, бисёр манзараи Сафедара хеле зебо менамояд. аз ин ҷо мардум як қисм ба фароғат машғул аст, як қисми дигар ба лежаронӣ машғул аст ва умуман аз ин баландӣ маҷмӯаи Сафедара хеле зебо менамояд. ва воқеан ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои фароҳам овардани тамоми шароитҳо ҷиҳати рушди инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ тадбирҳои мушаххас меандешад. шумо дар ҳар мавсиме ки хоҳед метавонед ба тамошо, барои ба варзиш машғул шудан, барои сайёҳат кардан, барои рӯҳу илҳоми тоза гирифтан, барои сайёҳат ба маҷмӯаи варзишию сайёҳии Сафедара оед. мо бори дигар аз ҳашмати ин зебоӣ, аз ҷолибият ё ин ки аз шигарфии кӯҳҳои Тоҷикистон ошно шавем ва ифтихор кунем ки воқеан мо
бо кӯҳҳои сарбаланди худ дар тамоми ҷаҳон машҳур ҳастем ва ҳамин кӯҳҳо, ҳамин табиати нодир диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб мекунанд ва онҳо ба Тоҷикистон меоянд ва бардоштҳои нек мекунанд аз меҳмоннавозӣ, аз мавзеъҳои сайёҳӣ, аз фароғат гирифтан ва аз дигар имкониятҳои маишиву фароғатӣ дар минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон. нафароне ки завқи лижаронӣ доранд тавассути хатҳои ресмонӣ ба нуқтаи баландтарини маҷмӯаи мазкур баромада аз он ҷо тавассути лижа ба самти поён мефароянд. Мы с большой компанией друзей приехали в Сафедару покататься в такой хороший день. Ребята, приезжайте сюда. Всего лишь час езды от города, и вы получите отличное настроение, очень хороший чистый воздух, получите очень много снега. Я покатался по миру, проехал примерно 70 стран, видел очень много чего интересного. Но есть одно но. Многие спрашивают, где самая красивая страна. Я вам могу с уверенностью сказать, самая красивая, самая добрая и самая прекрасная — это здесь, это наша родина, Таджикистан. Здесь все вкусно, здесь все хорошо, здесь гостеприимство, здесь добрые, отзывчивые люди. Лучше, чем здесь, не будет нигде. Так что любите родину, уважайте ее. маҷмӯаи варзишию истироҳатии Сафеддара ба як мавзеи воқеан дилфиреби истироҳатию фароғатӣ ва машқу тамринҳои намудҳои гуногуни варзишии зимистона табдил ёфтааст. Он ягона мавзеи сайёҳии лижаронӣ дар мамлакат буда дар километри 57-уми шаҳри Душанбе дар баландии зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. маҷмӯа дорои инфрасохтори зарурии замонавӣ буда дар он барои баргузории мусобиқаҳои зимистона ва истироҳату фароғати меҳмонону сокинони мамлакат тамоми шароит муҳайёст. эҳёи дубораи мактаби лижаронӣ дар Тоҷикистон рост меояд ба давраи соҳибистиқлолии кишвар, зеро мактаби мазкур маҳз дар ин давра навсозӣ гардида бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ мавриди истифода қарор дода шудааст. таъмири синфхонаҳо, дастрасии лавозимоти зарурии лижаронӣ, шароити шоиста ҷиҳати рушди ин бозии варзишӣ имконият фароҳам овардааст ки дастпарварони мактаби лижаронӣ дар мусобиқаҳои минтақавию байналмилалӣ иштирок намоянд. дар мактаби варзишии лижаронӣ имрӯзҳо зиёда аз 180 нафар ба дарс ва машғулиятҳои варзишии лижаронӣ фаро гирифта шуда дар ду баст таҳсил ба роҳ монда шудааст. варзишгарон ба тамринҳои варзишӣ машғул буда омодагиҳо барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо суръат идома дорад. бояд ёдовар шуд ки дар наздиктарин фурсат бозиҳои рӯи барфӣ дар хориҷи кишвар оғоз мегардад ва дар назар аст ки дар ин мусобиқаҳо лижаронони тоҷик низ иштирок менамоянду мақоми ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ баланд мебардоранд. мутахассисони маркази обу ҳавошиносӣ вазъи ҳавои кишварро барои имрӯз 9 феврали соли 2022 чунин пешгӯӣ карданд. дар шаҳри Душанбе рӯзона ҳаво 9-11 дараҷа гарм, шабона 1-2 дараҷа сард мешавад. дар шаҳри Бухта рӯзона ҳаво 10-12, шабона 1-3 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. гармии ҳаво дар шаҳри Хуҷанд рӯзона аз 7-9, шабона аз 1 то 2 дараҷа мерасад. давоми рӯз дар шаҳри Хорух ҳаво 3-5, шабона 15-17 дараҷа сард аст. рӯзона дар ноҳияи Рашт 5-6, шабона 9-10 дараҷа сардӣ пешгӯӣ шудааст.
дар шаҳри Кӯлоб рӯзона 9-10, шабона 5-6 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияи Данғара давоми рӯз 10-11, шабона 2-5 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. ҳаво имрӯз дар ноҳияи 5-11-12, шабона 4-5 дараҷа гарм аст. рӯзона дар шаҳри Исфара гармии ҳаво аз 8 то 9, шабона аз 2 то 5 дараҷа мерасад. дар шаҳри Турсунзода рӯзона 12-13, шабона 6-7 дараҷа гарм мешавад. Агони азиз, ва инак мо қарор дорем дар нуктае ки баландияш 2590 метр то 2600 метр аст. агар дар поён шамол буд, вале нарм мевазид, дар ин ҷо шамол тун мевазад. агар поёнтар ки тавре ки гуфтем аз сатҳи поён, аз ҷое ки худи маҷмӯаи варзишии Сафедара ҷойгир аст, 400 метр ҳамагӣ фарқ кунад, аммо дар ин ҷо шамол тун мевазад, дар поён шамол нарм мевазид, рӯи мӯи моро ламс мекард, дар ин ҷо дурушт соиш мехӯрад ба ҷисми мо. гапсари он аст ки як чанд нафаре ки пеш аз омадан ба ин ҷо бо мо суҳбат карданд, чунин андеша доштанд ки ин ҷо ҳавояш сард аст, ба саломатии мо зиён мерасонад. баръакс ин тавр нест. табибон тавсия медиҳанд ки ба саломатии инсон ду воситаи муҳим аст ки фоида мерасонад. якум табъи болида, вақти хуш, димоғи чоқ, ва дуюм ин ҳавои тоза ки воқеан дар ин ҷо ҳаво тоза аст. кас роҳат мекунад, нерӯ мегирад. ҳамагӣ бас аст ки ҳамин кӯҳҳои зебои Тоҷикистонро тамошо кунем, ҳаловат гирем, нерӯ гирем ва рӯҳияи худро болида гардонем. дар ин ҷо барномаи имрӯзаи субҳи Тоҷикистонро ба паён мерасонем. ба маҷмӯаи варзишию сайёҳии Сафедара оед, саломатии худро устувор кунед. агар бемор ҳастед, саломатии худро барқарор кунед ва аз кӯҳҳои зебои Тоҷикистон ҳаловат баред. саломату сарбаланд бошед.